ассалому алайкум бинандаҳои азиз. ин барномаи тиллиётии ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. Ташаббусҳои байналмилалии Тоҷикистон махсусан иқдоми ҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо ки бо пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар минбари Созмони Милали Муттаҳид садо додаанд, ба ҳалли яке аз мушкилоти муҳими аср тағйирёбии иқлим ва коҳиши захираҳои оби тоза равона шуданд. Ин ташаббусҳо ҳамбастагии кишварҳоро барои ҳифзи захираҳои об, таъмини амнияти экологӣ ва рушди устувори сайёра тақвият мебахшанд. гузориши ҳамкорони мо дар ин тағйирёбии иқлим ва гармшавии ҳарорати ҳаво яке аз мушкилот ва хатарҳои ҷиддии экологӣ ба ҳисоб мераванд ки таи даҳсолаи охир дар Осиёи марказӣ хусусан ҷумҳурии Тоҷикистон таъсири назаррасии худро расонидааст. таъсири ин раванд дар шакли обшавии пиряхҳо, камшавии захираҳои обӣ ва афзоиши хатари пиряхӣ эҳсос мешавад. дар қатори ташвишҳои умумии башарӣ тағйирёбии иқлим яке аз мушкилоти асосӣ ба ҳисоб меравад. ин раванд ба ҳаёт дар рӯи замин таъсири манфӣ расонида боиси афзоиши офатҳои табиӣ ва гармшавии ҳарорати баланди иқлим мегардад. пиряхҳо ва аҳамияти он манбаи асосии оби ошомиданӣ рӯ ба нестшавӣ аст. дар натиҷаи баланд шудани ҳарорати миёнаи замин ҳаҷми пиряхҳо сол то сол коҳиш ёфта омилҳои хатарборро ба вуҷуд меорад. тағйирёбии иқлим ба гуногунии биологӣ таъсири ҷиддӣ мерасонад. ҷумҳурии Тоҷикистон бо дарки ин раванд дар сатҳи байналмилалӣ баҳри саодати башарият ташаббус нишон дода ҳамгироиро ба миён гузошт. қабул гардидани қатномаҳои бешумури ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи ҷомеаи ҷаҳонӣ, хусусан эълон гардидани соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва баргузор гардидани конференсияи сатҳи баланд дар пойтахти кишвар соли 2025 яке аз нишонаҳои ҳамкориҳои байналмилалӣ ва роҳандозии дипломатия дар ин самтро муаррифӣ менамояд. Тоҷикистон низ кишвари осебпазир аз таъсири тағйирёбии иқлим ва офатҳои табиӣ буда обшавии пиряхҳо дар ҳудуди кишвар бештар ба назар мерасанд ки ба захираҳои обӣ таъсири манфӣ мерасонад. дар ин замина дар солҳои соҳибистиқлолӣ ба ҳифзи муҳити зист ва муҳофизати пиряхҳо таваҷҷӯҳи бештар зоҳир мегардад. пиряхҳо на танҳо манбаи асосии оби тозаи ошомиданӣ, балки дар рушди соҳаҳои муҳими иқтисодиёт аз ҷумла кишоварзӣ, саноат ва гидроэнергетика нақши калидӣ доранд. бо чунин ҳасос ҳифзи пиряхҳо яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати экологӣ ба ҳисоб рафта ҳамкории кишварҳо ва созмонҳои байналмилалиро тақозо менамояд. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари ташаббускор дар ин самт пайваста кӯшиш менамояд ки тавассути барномаҳо ва иқдомҳои гуногун аҳамияти ҳифзи пиряхҳоро ба ҷомеаи ҷаҳонӣ муаррифӣ намояд. ташаббусҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби созмонҳои байналмилалӣ ҳам бо ҷонибдории зиёде қабул ва мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. мубориза бо тағйирёбии иқлим ҳамкории муштараки тамоми кишварҳои ҷаҳонро тақозо менамояд. конференсияи сатҳи баланд вобаста ба об, яъне ки дар соли 2026 соли ҷорӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе ба нақша гирифта шудааст. ин ҳам бошад аз он гоҳӣ медиҳад ки Душанбе яъне пойтахти азизамон ҳамчун як платформаи сатҳи байналмилалӣ шинохта ва эътироф гардидааст. дар он масъалаҳои мубрами рӯз аз он ҷумла масъалаҳои қарорҳои дахлдор қабул мекарданд ки дар натиҷаи амалишавии онҳо мо метавонем барои нигоҳ доштани экосистема манбаъҳои об хусусан пиряхҳо қадамҳои устувор дар як ҷойгӣ бо коршиносону олимони соҳа номояндагони ҷомеаи ҷаҳонӣ саҳмдор бошем. танҳо бо саъю кӯшиши дастаҷамона метавон оқибатҳои манфии ин равандро коҳиш дод ва муҳити зистро ҳифз намуд. дар сурати баланд бардоштани маърифати экологӣ, ҷорӣ намудани технологияҳои муосир ва истифодаи оқилонаи захираҳои табиӣ метавон ба ҳифзи пиряхҳо ва таъмини устувории муҳити зист мусоидат намуд. аз аввали моҳи декабри соли 2025 дар ноҳияи Ашти вилояти Суғ корҳо ҷиҳати бунёди нерӯгоҳи барқи офтобӣ бо иқтидори истеҳсолии 250 мегаватт идома дорад. дар ин муддат кормандону муҳандисон заминҳои асосии маҳалли сохтмонро омода карда, ҳоло дар он бунёди зеристгоҳи барқӣ ва насби сутунпояҳои асосии интиқоли барқ идома дорад. сохтмони бузургтарин нерӯгоҳи барқии офтобӣ дар масоҳати 750 гектар дар ноҳияи Ашти вилояти Суғ тадбири ояндабинӣ ва идомаи силсилаи иқдомҳои амалии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии президенти кишвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳадафи ниҳоӣ истиқлолӣ меёбад.
сомонкори сохтмон имрӯзҳо дар се мавзӯи корҳо ба роҳ монда шудааст. Якум дар маҳалли ҷойгиршавии панелҳои офтобӣ зеристгоҳи барқии баландкунандӣ 35220 киловолт сохта мешавад. то ин давра ба воситаи техникаи баландиқтидор корҳои омодагии ҷиҳати тахту ҳамворсозии замин барои бунёди зеристгоҳ анҷом дода шуда, ҳоло корҳои арматурбандӣ, бетонрезӣ барои насби трансформатор, дигар номгӯи дастгоҳу таҷҳизоти барқӣ идома дорад. бо супориши президенти кишваромон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, нерӯи барқии офтобӣ бо тавоноии 250 мегаватт сохтмон рафта истодааст. қариб 2 баробари геси қайроқӣ тавоноӣ дорад. дар ҳолати ба кор даромадани ин нерӯгоҳ албатта ҳам ба системаи энергетикии Тоҷикистон, ҳам ба истеъмолкунанда пайдо мешавад. ин албатта ғамхории бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад барои таъмини доимӣ бо нерӯи барқи аҳолӣ. ҳамзамон ҷойгирсозӣ шуда дар масофаи 12 километр ва инчунин корҳои таҷдиди зеристгоҳи барқӣ 220 доштани иқтидор баъзе рискҳо 116 киловолт оғоз гардиданд. Зерисгоҳи мазкур 116 баҳри омода кардани таҳкурҳо ва пояҳои асосӣ, кофтани чуқурӣ, арматурбофӣ, қолаббандӣ корҳо як ватанӣ мувофиқи насби панелҳо дар ин мавзӯъ ки 35 қитъаҳои баъд зер мебошанд. нерӯгоҳи имкон медиҳад нерӯи барқ лоиҳаи ноҳияи таъмини 100 карбон афзоиши иқтидори энергетикии барқ имконият кори корхонаҳои саноатӣ боз ҳам беҳтар ба роҳ монда шавад. бо зиёд шудани ташкили ёфтааст. бо мақсади пешгирӣ намудани мавзеъҳои соҳили дарёи Панҷ дар ҳудуди ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ боз ҳам мустаҳкамтар масъолаи зарурӣ захира шудаанд. тадбири аз офатҳои мустаҳкам мебошад. дар ҳудуди мешавад то ҳукумати обёрии 6000 мукааб гардида тахтасмашон 1 метри мукааб ҳисоб корҳо дар рафтаи корҳо дар соҳили дарёи Панҷ рафта истод. дар корхона зиёдаи 10,000 тахтасанго мавҷуд аст. зиёдаи ро васл кардем, бо корҳо дома дорад. феълан корҳои васл намудани
давлатӣ тахтасанг каъба имсола қаблӣ аз ин чунин тахтасанг бо истифода аз масолиҳи сохтмонӣ ва техникаҳои зарурӣ идома дорад. Бо мақсади саривақт ва бо сифати баланд анҷом додани корҳои мустаҳкамкунии соҳил ва пешгирӣ намудани хавфи обхезиҳо, масолиҳи зарурӣ барои корҳои хиштҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дохили тарноки мустақили агенти адад тахтасанг як рӯдаки бетуроити рафту гардидааст ва таҷлили ҷамоат зандагӣ бо доираи ҳамзамон бешметр дигар бо бетур шуд сокинон ва тавре татбиқи ин тандус бахши хусусӣ ки чунин намоянд. сокинони қаноатмандӣ намуда таъкид менамоянд бо бунёду таъмири роҳҳо рафту омад осон гардида шароити зиндагӣ ба маротиб беҳтар шудааст. Ба гуфтаи онҳо ҳаракат дар роҳҳо мушкил буд, вале ҳоло мушкилоти мавҷуда бартараф гардида имкониятҳои нав барои рушди иҷтимоӣ фароҳам омадааст. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон корҳои сӯзандагӣ ва ободкорӣ дар ҳудуди деҳот бо маром рафта истодааст. аз он ҷумла дар деҳаи тезгари боло зиёда аз 1 километр роҳи дохилӣ хушк гарда истода аҳолии деҳот ободонӣ дар доираи омодагиҳои 35 давлатӣ дар дигар маҳкамаҳои гулистон низ идома дошта роҳандозии чунин лоиҳаҳо барои рушди устувори деҳот ва беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолии заминаи мусоид фароҳам меорад. мақомоти маҳаллӣ ният доранд ки минбаъд низ корҳои созандагиро густариш дода ба истиқболи ҷашни миллӣ иншооти нави иҷтимоӣ ва инфраструктура аз панҷшанбе ту ситоди муборизаи муштарак бар зидди ин ҳашароти зараррасон таъсис воситаҳои пайдоиши бо маром идома дорад. хусус давоми дар чарогоҳҳои ноҳияи шаҳри Туз мушоҳида гардида ва имрӯз масъулини экспедитсия бар зидди малах дар ноҳия бо ҷалби ҳамин гуна техникаҳои махсуси соҳа алайҳи ҳашароти зараррасон тадбирҳои безараргардониро анҷом дода истодаанд. чарогоҳҳои ноҳияи шаҳри Туз зиёда аз 30,000 илои масъулини экспедитсияи зидди малахи ноҳия имсол дар майдони 700 гектар тухмгузории малахи марокашӣ мушоҳида карда шудааст. ин марҳилаи аввали пайдоиш ва хуруҷи малах дар заминҳои чарогоҳ ва доманаи талу теппаҳои ноҳияи шаҳри Туз мебошад. ба таъкид
марҳила ки синни як арзёбӣ карда мешавад имконият аст ки бо истифода аз заҳрхимикатҳои лозима хуруҷи ин ҳашароти зараррасон сари вақт пешгирӣ карда шавад. ҳамасола аз оғози ба қайд гирифта мешавад. тибқи иттилои масъулини соҳа дар сурати сари вақт пешгирӣ накардани хуруҷи малах ва боғу تا امروزه زیاده 600 گکتار زمین موضوع نیست. به غرض 8 نفر هر تمام شرایط تواند آن به موضع‌های مشاهده аллакай оғоз гардида аст. тавре мутахассисони соҳа иброз медоранд ҷиҳати муборизаи малах безараргардонӣ бояд чораҳои оҷилӣ андешаҳои хуруҷи малах тадбирҳои зарурӣ бо истифода аз усулҳои муосир идома мутахассис якҷоягӣ бо гурӯҳҳои мубориза бар зидди малах ба тариқи механикию агротехникӣ бо истифода аз маҳлулҳои химиявӣ мавзеъҳои хуруҷи малахро коркард карда истоданд. шоҳзода самандар мусои нурмуҳаммад, ноҳияи шаҳри Тус. тарҳи мукаммали кабудизоркунӣ ва беҳдошти муҳити зист бо дар назардошти имтон 2026 ва татбиқи самараноки барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон 2040 аз ҷангали ноҳияи Қубодиён дастоварди назаррас ба қайд гирифта шуд. ин аст ки дар заминаи ҳадафҳои рушд дар роҳи ҳифзи табиат ва раванди пешгирии дигаргунии биологӣ дурнамо нек муаррифӣ мегардад. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. тарҳи мукаммали беҳдошт муассисаи давлатии хуҷагии ҷангали ноҳияи Қубодиён дар роҳи ҳифзи табиат ва пешгирии раванди дигаргуниҳои биологӣ нақшаи асоснок таҳризӣ ва татбиқ мешавад. чормағзи пекан Павлония ҳудуди марбут ба муассисаи давлатии хуҷагии ҷангали ба номи Эшбой Маматалиеви ба роҳ монда шудааст. дар муассисаи давлати хуҷагии ҷангал зиёда аз 40 000 бех ниҳол мавҷуд дорад ки барои сарсабзгардонии мамлакати азизи худ 420 гектар дар соли 25-26 мо кишт гузарондем ки дар он 350 гектар кишти сагсавул гузаронда шуд ва дар майдони 70 гектар шиноидани ниҳоли пистакӣ боғи писта бунёд карда истодем ва ҳоло дар ниҳолхонаҳо дар майдони Сига дар ҳаҷми 10 000 бех ниҳоли павлонияи ороиш шинондаем ки ҳоли нашунамо дорад ва дигар ниҳолҳои клён ва дигар намуди дарахтон дар майдонҳои мо ва сузанбарг ва дигар намуди дарахтҳои ороишӣ сояфкан ва ҷангалӣ мавҷуд дорад. солҳои 2024-2025 бештар аз 200 ва оғози соли 2026 аллакай дар 68 гектар писта шиноида шудааст. муассисаи давлатии хуҷагии ҷангали ба номи Эшбой Маматалиеви ноҳияи Қубодиён бо такя ба омӯзишҳои дақиқ баҳри ҳифзи ҷангал тадбирҳои муассирро роҳандозӣ менамояд. айни ҳол дар муассисаи давлатии хуҷагии ҷангал баҳри барқарорсозии ҷангалзорҳо қитъаҳои озмоишӣ ташкил гардида дар заминаи он дар 5 нуқта барои зиёд кардани майдони боғот, парвариши ниҳолони ҳамешасабз ва дарахтони ороишӣ, чормағзу бодом ва писта ба роҳ монда шудааст. порсол мана ниҳоли писта шунондем, ниҳоло аз Эрон оварда шудаанд. ниҳоло яксолаанд. мана дар майдони 20 гектар ҳаминҷа мо боғи пистаи Эрон кардагием. 68 гектар имсол мо гузарондем кишти писта. заминҳои бекорхобида буданд дар назди дар соҳилҳои Кофарниҳон. мо ҳаминҳоро гирифтем, мана пистазор кардем, боғҳо кардем ки имсол 68 гектар обод мана. ҷамъ дар ноҳияи Қабодиён имсола ҳисобот қати 300 гектар
писта бунёд шудагиаст. дар ҳудуди муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳияи қубудиён бо мақсади таъмини иҷрои барномаи давлатии экологии ҷумҳурии тоҷикистон дар самти беҳдошти ҳолати экологӣ, истифодаи оқилонаи чарогоҳҳо ва пешгирии эрозияи замин ҳамасола дар 50 гектар кишти саксаол гузаронида мешавад. ин аст ки дар давраи татбиқи барнома дар 150 гектар саксаол киш шуда, 350 гектар барқарор ва дар 268 гектар писта шинонида шудааст. таҷрибаи самаранок дар доираи барномаи рушди парвариши павлония барои солҳои 2024-2028 дар хоҷагӣ 10 000 беғ павлония парвариш карда мешавад ки марҳила ба марҳила бо дар назардошти зарурат ва имконоти табиӣ афзоиш дода хоҳад шуд. мо инҷода ҳозир 60 кило тухмӣ шинондем. ин мумкин 8-10 ҳазор ниҳол парвариш мекунем то моҳи декабра то 4 метра баландиш меша. баъд ба мақсади кабудзоркунии ниҳолҳоро тақсим мекунем. М1 ниҳоли дарахтони павлония дар хоҷагӣ аз марҳилаи ниҳоӣ парвариш ёфта комилан ба табиат мутобиқ гардонида мешавад ки дар давраи нигоҳубин давоми 1 сол аллакай шакли зеборо соҳиб мегардад. ҳоло дар самти беҳтар намудани ҳолати олами ҳайвонот, захираҳои моҳӣ, зиёд намудани популятсияи ҳайвоноти нодир, амалӣ намудани мониторинги саршумори ҳайвонот ва паррандагон натиҷаҳо ба даст омада баҳри татбиқи сифатноки барномаи давлатии кабудзоркунии ҷумҳурии тоҷикистон то соли 2040 дурнамои хос пеш гузошта шудааст. Фахриддин Муҳаммад Юсуф, Баҳодур Қурбонзода, Ахбор. бинандаҳои азиз, шуморо бо дигар хабаргузоришҳо дар нашрҳои минбаъдаи барномаҳои ахбор ошно месозем. саломат бошед.